ассалому алайкум дӯстони азиз. Барои пешрафти шабака обуна шавед. ин лаҳза мехоҳем боз як хабари наву тозаро пешкашатон гардонем. Кордзании ду авлод аз рӯи талоқ дар шаҳри Тюмен ҷанги ду авлод тамоми маҳаллаи Григоровро нигарон намуд. Месозода Расул, як шаҳрванди тоҷиктабори Русия, ба шабакаи Қадамшоҳ Исоев иттилоъ дод, ки ҷанги ду авлод ба амал омадааст. Писарони Шарифбой ном марди ваҳдатӣ ду писари Акрам Довудро латукӯб намуда ба Русия фирор карданд. Сабаби моҷарои ду авлод талоқи шоҳинаи 22-сола будааст. Писарони Акрам Довуд Маҷидов латукӯби бародаронашонро беҷавоб нагузошта, майдонталабона ба бародарони шоҳина занг мезананд. Ҳамин тавр моҷарои талоқ бо кордзанӣ дар байни ду авлод анҷом ёфта, дар натиҷа 3 тан аз авлоди Шарифбой Маҳкамов бо ҷароҳатҳои вазнин ба беморхона афтиданд. Табибон дар ҷисми зарардидагон захмҳои зиёди кордро пайдо карданд. Дар ин бора ба мақомот хабар доданд. Намояндагони Маҳкамов иддао доранд, ки ин корҳо ҳамин хел намонда қасди талоқи духтари 22-солаашро аз собиқ домодаш Саидбек меситонанд. Ду авлод ҳатто баъди корзанӣ ва хунрезӣ низ ором нагирифта, ба ҳамдигар таҳдид карда истоданд. Вале мо аминем, ки мақомот таноби ҳарду тарафро кашида, гунаҳкоронро ҷазои сазовор медиҳад. ба шабакаи мо обуна шавед ва ҳамарӯза хабарҳои наву тозаро шунавед.